Салому алейкум, дӯстони азиз, салом подписчико. Яъне бародар дар ҳамин шаҳри Самара ифтор карда, ифтори калон, марҳамат кунед, биёед. Пеш аз видео тамошо кардан лайк монед, подписаться кунед, комментарий, суол медиҳед. Худованд нигаҳдор, ҳама каса биёед. Сеюм база. Дуруд ба ҳамаи мардуми мусулмони рӯи дунё, аз он ҷумла ба мусулмонони шаҳри Самара, вилояти Самара. Имрӯз ҷамъияти мусулмонои вилояти Самара, тоҷикои сеюм база, ба шарофати моҳи шарифи Рамазон ифтори бегоҳирӯзӣ барои шукрдани моҳи шарифи Рамазон дорад. Ва ман ҳамчун як узви ҳамин мардуме, ки дар ҳаминҷо иштирок доранд ва ҳамин мардуме, ки дар ҳаминҷо кору фаъолият мекунанд, аз ҳамин ҷуз ба ҳамаи ба тамоми мардуми мусулмон, яъне масалан ки дуруду саломатии бардавоми онҳоро мехоҳам. Ин моҳ моҳи пурбаракат аст, моҳи гуноҳҳоро бахшидан аст, моҳи ризқи рӯзӣ аст, моҳе ҳаст, ки дар ин моҳ Қуръони Маҷид нозил гаштааст. Худованди меҳрубон аз тамоми дунёе, ки мусулмонҳо ҳастанд, талаб дорам, ки Парвардигор рӯзи нек бинанд, орзуи нек бошад, орзуҳошу ҷомаи амал пӯшад. Хуш омади моҳи шарифи Рамазон. Моҳи шарифи Рамазон рафт ва иди Рамазон омад. Ба ҳамаи мардум, навобаста ба миллату навобаста ба чӣ, яъне ки мо миллати имоми миллати Иброҳими Халилуллоҳ ки ҳастем, ман ҳамчун узв табрик ва таҳният мегӯям, ба хушомадии моҳи шарифи Рамазон гуфтам. Раббана отина фи дунё ҳасанатан ва фил охири ҳасанатан ва қина азобан Аллоҳ. Салому алейкум, бародаро. Сеюм базадан ифтор рафтесааст. Чанд дегай? Се дегина, марҳамат кунед, биёед. Бачаҳои совхози Туркманистон фақат ташкилш карданд. Зинда бошед. Ҳаракат кунед, биёед. Шаҳри Самара. Бародаро, марҳамат, биёед. Мошаллоҳ, ифтори беҳтарина. Ина тиёрӣ дидаистанд ҳама. Ва толиб ҳаракат кунед. Ҳаракат толиб, ҳамаи бародаро дар хидмат. Мошаллоҳ. Эй, гап нест. Ҳама теорӣ дидаистанд, мардако меҳнат кардастанд. Иншоаллоҳ ҳама каса биёед, бародаро. Сеюм баъда шаҳри Самара. Чорта дегай. Як дуай. Марҳамат кунед, биёед. Сеюм база. Шаҳри Самара. Зиндаву сарбаланд. Ина бача биё. Буги дега, ҳаракат кунед. Дего ҷӯшидаистанд. 1500 одам метавонад, марҳамат кунад, биёяд. Ифтори шаҳри Самара, сеюм база. Бачаҳои совхоз ташкилш карданд. Дӯстон, ҳаракат кунед. Бачако, марҳамат кунед, биёед. Бародаро дар хизматанд. Ҳеҷ гап нест. Конкретно 1000 одам зиёд мебарам, марҳамат, биёед. Хатманӣ мехонем, мерем. Инаиш даруни кафе. Я усме дурмаи, барам шед бибру баъд. Ина даруни кафе. Тай масҷид ҷани ҷой. Марҳамат биёед. Ин бародаро даруни тай масҷид короче ҷашни ҷо духтагиай. Болои масҷидани ҳаст ҷой, таҳани ҳаст. Марҳамат биёед бачо. Ҳамада ҷой короче. Зиндаву сарбаланд бошед. Подписатсияро фаромӯш накунед. Комментарий хуб нависед. Ина дӯстони азиз, инаиҷа ҳамаш хӯйдавӣ. Марҳамат кунед. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад то соли дигара буд. Дуюм ифтора ина уже. Мошаллоҳ, мошаллоҳ. Дамаш медозӣ? Гап нест. Чанд дига гуфтӣ? Сета. Як ду короче, оталани ҳастак, ошани ҳаст. Подписаться кунед, лайка фаромӯш накунед, комментарий чётко бинависед. Та дигари.